Ассалому алейкум. Вой духтарҷон нағзи соз омадӣ, хиштомани хисрат созам. Вой уво созан, шави оши бамазашон кар хела таъриф мкардан. Келни тағоиша ҷиянш соза. Вой у Россия рафтан ҳар моҳ $500-600 пул рӯй мекунан. Хиштоманта апаша бачаш дохил шид. О, дохил шид, бояд буҷени мегзашне ки договор гузашне ки хондиста. Чӣ бе кор накадиста? Надонам. медони чиёча шума амаша холаша бачаш холаша духтари акаша килон кадиста буда барои туи $5000 даркор буда омада шума қарз пристисан мара нигоҳ духтар гапи уҷара иҷа оварда ғайбат накард гапи иҷарам уҷа набар чӣ хеле ки омади бо ҳам хебра фаҳмиди гапи мара. ассалому алейкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати атомии косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания атомӣ ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гашта ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику узбек аъзо шуда кору фаъолият доранд, аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед, қадами аввалинҳо аввалин аст. компания атомӣ кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт.